Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол қарор ҳастем дар маркази шаҳри Ҳисор. Марҳамат дӯстони азиз, маркази шаҳри Ҳисор мебошад. Аз ин ҷо камтар болотар автовокзали Ҳисорай ва хонаи имрӯзамон дар ҳамин новостройка ҷойгир аст. Марҳамат, сар бекунед. Дӯстони азиз, марҳамат, худи дом хона дар 8-ум ошёна ҷойгир аст. Ина марҳамат, худи дом аз 8 ошёна иборат мебошад. Новостройка дар як подъезд ҳамагӣ 3 хона ҳаст. На якум хона, дуюм хона ва ин бошад сеюм хона. боз лифтам часпондагиам. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ мебошад. Ду хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ. Дар 8-ум ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст. Ремонт дорад. Марҳамат дӯстони азиз, якум ҳуҷра дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона бо ҳамом, кухни ва дуюм ҳуҷра. Аз ҳамин ҳуҷра сар мекунем. хона чӣ хеле ки дидем қарор аст дар маркази шаҳри Ҳисор, кӯчаи Гагарина, назди мағозаи Фарохат. ду хонага мебошад, лекин балкон ҳам дорад. ҳозир нишон медиҳем. хеле ки мебинед як манзараи зебо, тамоми шаҳрро дида мешавад аз балкони хона. мегузарем ба кухни. дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона бу ҳамом. ва ин ҷо бошад охирон ҳуҷраи истиқоматӣ. маълумоти хонаро боз якбори дигар такрор мекунем. ду хонага бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 8-ум ошёнаи бинои новостройка. худи дом аз 8 ошёна иборат мебошад. ҷойгир аст дар маркази шаҳри Ҳисор, кӯчаи Гагарина, назди мағозаи Фарохат. нархи хона 290 000 сомонӣ мебошад. доллар ва рубл дар рӯи экран бо маслиҳатам мешавад. рақамҳои соҳибшам дар рӯи экран. рақамҳои 909 22 29 76 имо ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ гап занед. хона дар ҷои беҳтарини шаҳри Ҳисор ҷойгир аст. ду хонага мебошад, ремонт дорад, балкон ҳам дорад. марҳамат дӯстони азиз, мо боша хайру хуш мекунем. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳботон боша.